салом дӯстони азизам, ҳар гоҳ ки дастам намерасад мурғро ба ҳамин тарз тайёр мекунам. ҳам хеле бомаза меояд ва ҳам хеле зуд ва осон омода мешавад. Синаи мурғро хурд мекунам ба ҳамин андоза ки дар навор мебинед. онро намаку адвия карда, намаку адвия вобаста ба хоҳиш, мегузорам ки ним соат намак бихӯрад. то ин замон себзаминиҳоро хурд карда, дастурашро шумо медонед ман борҳо гузоштам, намаку адвия карда баъд тафтон ба муддати ним соат мегузорам. то ин муддат дигар маҳсулотҳои дастархонро ҳам тайёр мекунам ва мурғҳоро дар равған дар оташи миёна сурх мекунам. баъдан тарафи дигарашро гардонида дар оташи паст 10 дақиқа дам мепартоям. хуб, себзаминиҳо тайёр шуданд, мурғҳоам аллакай пухтаанд, сабзавотҳоам барои канори ғизо тайёр кардам ва хуб мурғҳоро ба лайли мегирем ва ба таври дилхоҳ орум медиҳем. дар канораш ҳар чизе ки худатон дӯст медоред гузоред ва хуб ҳозир дохили мурғро мебинем ки худатон бубинед ки чӣ хел мурғ хуб пухта шудааст ва хеле ҳам бомаза аст. умедворам ин дастур барои шумо писанд омад. барои аҳли хонавода омода мекунед. нӯшиҷон азизон.